Гунуҷини диюмзой моли фасона ина биқашаи ин биқаш барои молкадан усалаш нара го худиш гунуҷини қад баланди асбури бува ягон камбудӣ надора 10 литр шир гарантия дора хобини биқача хуб дора айсибу Diyorum gusolasha. Diyorum gusolasha ko. Ne bu kaçışa? Bu kaçış nari balan fasona. Ne bu kuruş? Dastavkam duran tamam ucu. O ahla ne bezana. Nam kamuri ne duran. Гунуҷини якумзой 10 литр шир гарантия дора хобини биқачаи симентал дора биқачаш нарай биқачаи фасона барои молкадан гои хуба гои баланди фасона го картинкая ягон камбудӣ надора масъалаи душидан масъалаи аҳлиш 100%. Вообще намезанам фаъ надора бача медуша далак медуша бош ҷавлар бош мола ба гарантия гиред ин биқачаша биқачаи оянда дора идея тамошо кунед 4 та гои нағз гунуҷини диюмзоя моли баланди фасон гусалаки нари биқача дора 15 литр шир гарантия дора молгир одам ба гарантия гира моли фасона гусалаш эске масъалаи ҷӯшидан пӯшиданаш осон ҷӯша дар пиёд буру он мереза ҳолини биқачаша навзӯдагӣ биқачи фасон дора ҳои биқачаша диюм гусалаша гунуҷин айсиби хоб ина синаш моли баланди фасонаe чочои фасон дор осон душа аҳла диюм гусалаша моли почобаланди асбури гова харидор бошӣ молои хуба муомилаи хуб дора молгир одам сахт барака меёва ҳобини биқачаша гунуҷини диюмзоя ишам навзӯдагӣ гусалаи дурӯза дора дурӯши зӯдагиша 15 литр фалаҷи 600 демша
گاوی بلندی فسانه تا بینیم دو سالش ماده ساله که خوب داره خب مسئله جوشیدن مسئله چیزش 100%. آسان جوشی شبیه هم بروی میریزم آدمی مالکم اهمی مالا برکه میبارم مالای خوبه مالای بلند فسانه غنوجین خلاص خواهیم دو سالشه ایسی که دوباره سوشو beş lakşı koş 5 o sonuncu şaka o yagon kan bu nadura o da mulkun barakay ola video ta ofra kamışok ne çorta goy nağza